агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи сокинони мамлакат мерасонад ки 12-16 март дар ҷумҳурӣ номусоидаи вазъи ҳаво боқӣ монда бориш дар ноҳияҳои водагӣ ва доманакӯҳӣ асосан дар намуди борон дар ноҳияҳои кӯҳӣ дар намуди борон ва барф ба амал меояд. Инчунин раъду барқ низ пешгӯӣ шуда боридани жола аз эҳтимол дур нест. 12-13 март дар минтақаҳои алоҳидаи кӯҳии ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ боришоти пуршиддат дар назар аст. 12-14 март дар баъзе минтақаҳои кӯҳӣ ва доманакӯҳҳои ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ вилояти Хатлон ва Суғд хавфи сар задани зуҳуроти сел дар минтақаҳои кӯҳии ғарби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ хавфи фаромадани тарма боқӣ мемонад. 12-14 март дар деҳаҳои Ёғсу, Қизилсу ва дарёҳои аз нишебиҳои ҷанубии қаторкӯҳҳои Исор ҷоришаванда эҳтимоли якбора баландшавии сатҳи об пешгӯӣ мешавад. Дар робита ба ин Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бори дигар ба таври боварибахш аз аҳолӣ хоҳиш менамояд ки то ҳадди имкон аз сафар, сайру гашт дар кӯҳистон, чиндани занбурӯғ, гиёҳҳои шифобахш, ҳезум, моҳи дорӣ ва шикор худдорӣ намоянд. Ба ронандагон пеш аз гузаштан аз ағбаҳо ва роҳҳои кӯҳӣ тавсия карда мешавад ки дар бораи вазъияти роҳҳо, обу ҳаво маълумот ҷамъ оварда нақлиёти худро бодиққат тайёр кунанд. ҳангоми дар ноҳияҳои кӯҳсор ва ё минтақаҳои хавфноки роҳҳо ҳаракат кардан ба фосилаи муқарраршудаи ҳаракати байни мошино қатъиян риоя кардан зарур аст.